Дар ин субҳи барвақт ба ҳамаи шумо, бинандагони азиз, дуруд мефиристам аз дафтари марказии Радиои Озодӣ дар Прага. Имрӯз ҷумъаи 29 май аст ва дар ин рӯзи саид барои шумо хубиву хушӣ ва албатта тани сиҳат мехоҳам. Акнун бо иҷозати шумо рӯ меорам ба хабарҳо. Баъд аз муноқишаҳои рӯзҳои ахир, Раёсати нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон Қирғизистонро бо талоши ноором намудани вазъият дар марзи миёни ду кишвар муттаҳам кард. Дар изҳороте, ки 27 май нашр шудааст, ҷониби Тоҷикистон изҳор намудааст, ки дар натиҷаи иғвои як марди қирғиз як зани 25-солаи тоҷик бо ҷароҳат аз силоҳи оташфишон бистарӣ шуд. Мансабдорони нирӯҳои марзбони Қирғизистон дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ҷониби қирғиз иддаои Тоҷикистонро таҳқиқ мекунад. Чанд рӯзи пеш аз он мақомдорони Тоҷикистон гуфта буданд, ки дар як баҳси марзӣ миёни ду кишвар дар ҳамон минтақа як нафар аз ҷониби Тоҷикистон маҷрӯҳ шуд. 8 май бошад, мақомдорони қирғиз гуфтанд, ки дар натиҷаи тирпаронӣ се марзбони Қирғизистон ҷароҳат бардоштанд ва захмҳои яке аз онҳо ҷиддӣ арзёбӣ мешавад. Дар ҳамон низои 8 май, ба қавли ҷониби Тоҷикистон, ду шаҳрванди кишвар ҷароҳат бардошта буданд. Вазъият дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон чандин сол ин ҷониб ноором аст ва тарафҳо ҳамдигарро масъули ин нооромиҳо меноманд. Президенти Тоҷикистон бо ишора ба пандемияи коронавирус даъват кардааст, ки қарзҳои берунаи кишварҳои рӯ ба тараққӣ бозбинӣ карда шавад. Ин суханонро президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар як конфронси видеоӣ рӯзи чоршанбе иброз доштааст. Конфронс бо ташаббуси Созмони Милали Муттаҳид баргузор гашта, дар он сармоягузории рушд дар давраи пандемияи коронавирус ва баъд аз он арзёбӣ шуд. Хабаргузории ТАСС аз шаҳри Душанбе иттилоъ медиҳад, ки раҳбари Тоҷикистон бо ишора ба вазъияти ҷумҳурӣ дар шароити пандемия таъкид кардааст, ки бозгардонии қарзи хориҷӣ як бори вазнин ба буҷаи давлат шудааст. Ба гуфтаи Эмомалӣ Раҳмон, танҳо дар соли 2020 Тоҷикистон бояд ба ҳайси бозпардохти қарз 200 миллион доллар ихтисос бидиҳад. Ба гуфтаи раҳбари Тоҷикистон, дар чунин ҳолат бознигарии қарзи хориҷии кишварҳои рӯ ба тараққӣ айни муддаост. Дар паёми худ Эмомалӣ Раҳмон ба коҳиши ирсоли маблағи муҳоҷирони корӣ, фишор болои пули миллӣ ва кам шудани захираҳои давлат ишора кардааст. Ба гуфтаи номбурда, дар чунин вазъият иқтисоди Тоҷикистон имкон дорад, ки то 1 миллиарду 600 миллион доллар зиён бубинад. Эмомалӣ Раҳмон хотирнишон кард, ки барномаи зидди буҳронии ҳукумати Тоҷикистон таъмини назму суботи макроиқтисодӣ ва беҳбуди низоми бонкиро мадди назар гирифтааст. Ҳамзамон ҳукумат истифодаи муассири сармояи буҷа, иҷрои ӯҳдадориҳои иҷтимоӣ ва аз ҷумла кӯмак ба камбизоатону афзоиши маводи ниёзи аввалия ва ғизоро дар бар мегирад, ки ба сармояи иловагӣ дар буҷа эҳтиёҷ дорад. Барои иҷрои ин барномаҳо, ба ақидаи Эмомалӣ Раҳмон, 650 миллион доллар зарур хоҳад шуд. Президенти Тоҷикистон ба кишварҳои кӯмакрасон ва муассисаҳои Созмони Милали Муттаҳид, ки ба Тоҷикистон кӯмаки молӣ расонданд, ибрози сипос кард. Бояд гуфт, ки мақомоти Тоҷикистон бори аввал рӯзи 30 апрел гуфтанд, ки дар ин кишвар 15 мавриди сирояти коронавируси навро сабт карданд, ҳарчанд то он рӯз доир ба марги чандин нафар аз бемории илтиҳоби шуш гузориш шуда буд. Хуб, мақомоти Вазорати тандурустӣ гуфтанд, ки дар як шабонарӯзи гузашта 139 мавриди собитшудаи бемории COVID-19-ро сабт карданд. Дар баёнияи вазорат аз рӯзи 28 май омадааст, ки то имрӯз теъдоди гирифторон ба 3563 нафар расид, вале талафот бетағйир мондааст. Ба қавли мақомот, коронавируси нав то кунун сабаби марги 47 нафар дар Тоҷикистон шудааст ва 1674 кас шифо ёфтанд. Мутахассисон теъдоди зиёде аз мардум ба дурустии омори расмӣ шубҳа доранд ва мегӯянд, миқёси сирояти беморӣ ва талафот бузургтар аз ин аст. Як вебсайти навтаъсисе, ки маълум нест, ки сохтааст, kvtj.info, гузоришҳо доир ба маргу мир дар замони пандемия дар Тоҷикистонро ҷамъ меорад ва бар асоси ҳисобҳои он аз замони сирояти беморӣ дар кишвар то кунун бештар аз 300 нафар ҷон бохтанд. Ва ҳамарӯза дар шабакаҳои иҷтимоӣ доир ба марги фарде дар ин ё он ҷо гузориш мерасад ва корбарон ҳам менависанд, ки сабаби марг илтиҳоби шуш ва ё коронавирус будааст. Имрӯз дар як конфронси онлайнӣ сарвазири Русия Михаил Мишустин бо ҳамтояш аз кишварҳои муштаракулманофеъ мубориза бо коронавирус ва стратегияи рушди ин иттиҳод то соли 2030-ро баррасӣ мекунад. Имсол раҳбарии даврии кишварҳои ҳамсуд ё худ СНГ бар дӯши Ӯзбекистон аст. Ба навиштаи хабаргузории Русия, ҷаласаи имрӯзаи сарвазирони иттиҳоди кишварҳои ҳамсудро Абдулло Орипов, сарвазири Ӯзбекистон, раҳбарӣ хоҳад кард. Дар ин нишаст аз номи Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ширкат мекунад, ки ҳамзамон раиси ситоди мубориза бо COVID-19 мебошад. Дар идомаи мавзӯи COVID-19 президенти Кумитаи байналмилалии Салиби Сурх гуфт, ки аз моҳи март ба ин тараф дар қаламрави 13 кишвар 208 ҳодисаи ҳамла ба кормандони тиб ба қайд гирифта шудааст ва ин ҳодисаҳо ба буҳрони коронавирус рабт мегиранд. Питер Маурер рӯзи 27 май гуфт, дар ҳоле ки ниёз ба ходимони тиб фавқулода баланд аст, онҳо мавриди ҳамлаву озор қарор гирифтанд. Ин ҳамлаҳо дар ҳолест, ки мақоми корманди тиб дар чашми бисёр сокинони сайёра ҳамчун фариштаҳои сафедпӯш ва рамзи наҷот аз бемории ҳамагир боло рафта, аксарият ба онҳо паёмҳои қадрдониву ситоиш мефиристанд. Маурер дар суханронии худ дар баробари Шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид гуфт, буҳрони COVID-19 ба зудӣ метавонад ба буҳрони ҳифозатӣ табдил шавад. Ӯ дар суҳбат бо хабарнигорон афзуд, ки ҳодисаҳои озору ҳамла ба кормандони тиб дар Ховари Миёна, Осиёву Уқёнусия, Амрико ва Африқо мушоҳида шудааст, ки он ҷо Салиби Сурх дафтари намояндагӣ дорад. Вале ба гуфтаи ӯ, омори воқеӣ метавонад аз ин хеле бештар бошад. Маурер гуфт, ки ҳодисаҳо аз таҳдидҳои лафзӣ сар карда то оташ задани муассисаҳои муолиҷакунандаи гирифторони COVID-19-ро дар бар мегиранд. Мақомоти интизомии Русия як блогери зодаи Тоҷикистонро дастгир карданд. Хабаргузориҳои Русия иттилоъ медиҳанд, ки Кумитаи тафтишотии вилояти Нижний Новгород Фахриддин Мирзомуродовро бар асоси қонуни ҷиноии Русия моддаи 207 қисми 1 муттаҳам донистанд. Мирзомуродов, ки дар Ютуб бо тахаллуси бародари тоҷик видео нашр мекард, ба нашри ахбори бардурӯғе, ки ба саломатӣ ва ҳаёти инсонҳо хатар дорад, муттаҳам мешавад. Дар нисбати ин марди 40-сола дар вилояти Нижний Новгород парвандаи ҷиноӣ боз шудааст, зеро ин минтақа ҳамчун макони зисташ сабти ном гаштааст. Бар пояи гузориши телевизионии НТВ, блогерро дар мағозаи оптика, ки ӯ дар он ҷо айнак мефурӯхт ва зиндагӣ мекард, дастгир карданд. Бино ба иттилои тафтишот, бародари тоҷик дар як видеояш муҳоҷиронро тарсондааст, ки ба наздикӣ дар Русия ҳамаро ваксина мезананд, вале муҳоҷирон набояд ба ваксина задан розигӣ бидиҳанд, чунки ҳадафи ин ваксиназанӣ нобуд кардани мардуми ғайрирус мебошад. Дар видеои дигараш, ба гуфтаи тафтишот, ӯ хостори қатли прораб барои латукӯби як коргари сохтумон шудааст. Дар гузориши телевизионӣ ҳамчунин аз он ёд мешавад, ки Фахриддин Мирзомуродов моҳи феврал дар назди масҷиди Москав бо нирӯҳои ОМОН, ки ҳуҷҷатҳои муҳоҷиронро тафтиш мекарданд, ҷанҷол бардошта гуфта буд, ки онҳо ҳаққи тафтиши ҳуҷҷатҳоро надоранд ва ин рейдашон ғайриқонунист. Ба ин блогери тоҷик ҷаримаи калон ва ё то 3 соли зиндон таҳдид мекунад. Ҳамагӣ чанд соат пас аз ҳамлаҳои хунин дар шимол ва ғарби Афғонистон, ки ба қавли мансабдорони афғон масъулияти он бар дӯши Толибон аст, ҳайати ин гурӯҳи исломӣ бо ҳадафи арзёбии табодули асирон ба Кобул омад. Бар пояи созиши Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Толибон, ки моҳи феврал дар Қатар имзо шудааст, ҳукумати Афғонистон бояд 5000 маҳбуси толибро аз зиндон раҳо кунад. Толибон дар навбати худ 1000 афсари сарбози асирафтодаи ҳукуматиро озод кунанд. Ин табодул ҳамчун пешрафти музокироти мустақими ҳукумат бо Толибон дониста мешавад. Сухангӯи Шӯрои миллии амнияти Афғонистон Ҷовид Файсал мегӯяд, ҳайати Толибон бо гурӯҳи фаннӣ тарзи табодули асиронро баррасӣ мекунад. Рӯзи 28 май як сухангӯи Толибон тавассути шабакаи иҷтимоии Твиттер хабар дод, ки Толибон 80 сарбоз ва мансабдори ҳукуматиро аз асорат раҳо карданд. Ҳамин манбаъ илова кард, ки сар аз моҳи апрел ба ин тараф Толибон беш аз 300 низомӣ ва мансабдори ҳукумати Афғонистонро озод намуданд. Роҳи Душанбе Хоруғ баста нест. Дар ин бора Ховар бо такя ба мақомоти вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон навиштааст. Хабаргузории давлатӣ менависад, рӯзҳои ахир дар шабакаҳои иҷтимоӣ овозаҳо дар бораи баста шудани роҳи мошингарди Душанбе Хоруғ паҳн шудааст, ки ҳеҷ асоси воқеӣ надорад ва айни замон дар ҳаракати нақлиёт ҳеҷ маҳдудият ҷорӣ нагардидааст. Мақомоти вилоят гуфтааст, бо мақсади пешгирӣ намудан аз паҳншавии бемории COVID-19 дар рафтуомади сокинон байни шаҳри Хоруғ ва ноҳияҳои вилоят ба муддати 10 рӯз маҳдуд гардид. Рафтуомад байни маркази вилоят ва шаҳри Душанбе боз аст, вале аз шаҳрвандон хоҳиш карда шудааст, ки аз сафари безарурат ба шаҳру ноҳияҳои вилоят ва дигар минтақаҳои Тоҷикистон худдорӣ намоянд. Дар айни замон, бино ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон, боронгариҳо дар ду деҳаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон боиси барои чанд муддат боздоштани ҳаракати нақлиёт дар шоҳроҳи Душанбе Кӯлоб Хоруғ шудааст. Ба қавли манбаъ, шаби 27 май фаромадани сели азим дар деҳаи Санғеви Қалъаи Хум ва деҳаи Шикеви ҷамоати деҳоти Нулванд ҳаракати нақлиёт ба ду самтро мутаваққиф кард. Барои бартараф намудани ҳолатҳои ба амал омада техникаи муҳандисиро ҷалб карданд. Зимнан, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз ғарқ шудани як ноболиғи 12-сола дар Норак хабар медиҳад. Тибқи маълумоти хадамоти наҷоти кӯҳии ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Норак, ин ҳодиса рӯзи 27 май рух додааст. Сокини 12-солаи деҳаи Тоғумазор ҳангоми оббозӣ дар кӯли Камсамол аз беэҳтиётӣ дар об ғарқ шудааст. Ҷасадро ғаввосон аз об бароварда ба пайвандонашон супурданд. Ин аввалин ҳодисаи марги ноболиғ ҳангоми оббозӣ дар соли 2020 мебошад ва кумита аз волидайн тақозо кардааст, ки кӯдаконро беназорат нагузоранд. Зимнан, Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад, ки рӯзи гузашта боз 90 нафар аз зодагони Тоҷикистон, ки бинобар қатъ гардидани парвозҳои байналмилалӣ дар Деҳлӣ банд монда буданд, ба ватан оварда шуданд. Парвози мазкурро ширкати ҳавоии Сомон Эйр анҷом додааст. Аз ин пештар, яъне шоми 28 май, бо парвози вижаи ширкати ҳавопаймоии Эйр Индия 45 донишҷӯёни тоҷик бо кӯмаки башардӯстонаи Ҳиндустон иборат аз маводи доруворӣ барои мубориза бо коронавирус ба пойтахти Тоҷикистон расид. Ҳамин гуна имрӯзу фардо парвози ҳавопаймои вижа аз Русия ба Тоҷикистон дар назар аст, ки мо дар бораи тафсилоти он баъдан ба шумо ҳатман хабар хоҳем дод. Хуб, бинандагони азиз, акнун ба шумо аз қурби асъори хориҷӣ мегӯям, ки аз тарафи Бонки Миллӣ чунин таъин шудааст: 1 доллар 10 сомониву 26 дирам аст, 1 евро каме беш аз 11 сомонӣ арзиш дорад ва имрӯз қурби 1000 рубли русӣ 143 сомониву 90 дирам таъин кардааст. Бо сипос аз якояки шумо, дӯстони азиз, ки дар ин субҳи барвақт моро ҳамроҳӣ кардед ва ман шуморо бо хабарҳои тоза баъди 3 соати дигар дар ҳамин ҷо дар Озодӣ Видео мунтазир хоҳам буд. Ташаккур, ки доим моро тамошо мекунед ва бори дигар рӯзи ҷумъаи саидро барои шумо шодбош мегӯям ва худро эҳтиёт кунеду то дидори навбатӣ.